ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. Тамошобинони гиромӣ, ҳамватанони азиз, якояки шуморо бо иди қурбон муборакбод мегӯям. Ба ҳаматон хонаи обод, тани сиҳат, дар рӯи замин тинҷиро хоҳонам. хоҳарони гиромӣ, чӣ хеле ки барои шумо ваъда додагӣ будам, тарзи омода кардани ҷеми яблачный, яъне ҷем ё ки варенӣ аз себ ба пуррагиаш барои шумо навор кардам. Марҳамат, тамошо кунед. роҳи беҳад осон ки ман тайёр мекунам. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. бонувони азиз, инҷо шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ даъват менамоям. Атомӣ ширкати кореягӣ буда, дорои маҳсулотҳои беҳтарин аст. монанди хемохем, спирулина, бадҳои беҳтарин дорад, ки дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст. ширкати Атомӣ барои кор кардан бошад, имкониятҳои беҳтаринро барои мо фароҳам овардааст. шумо дар ин ширкат метавонед кор кунед ва соҳиби маошҳои баланд гардед. хубии ин ширкат дар он аст ки балҳои шахсиятон намесӯзад, яъне балҳое ки шумо мекунед, балҳоятон як умра аст. барои кор ва фаъолият кардан дар ширкати Атомӣ шумо метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед. хоҳараки мо Ситора ба шумо корро ба пуррагӣ мефаҳмонанд. салому алайкум духтаракои хушрӯ. ина мо плакои компания Атомиро снимат кардем. оликакои мара касе боварӣ намекард ки ами компания дурӯғай. ина доказательства ма снимат кардам ки шумо да нишон тиҳем мақсад ростай. марҳамат духтарако, касе кор кардани наби завқи корш бития, биен кор кинен. иншоалло шуморам соҳиби хе маошакои хуб мешен. ина бинен, боварӣ кинен. ягон ҷои фанду фиребиш нест духтарако. ана худоро шукр ки мо амихели рӯзода растем. шуморам иншоалло ана амихели рӯзода насиб мекунад. соҳиби хе маошакои хуб мешен. марҳамат, биен кор кинен, касе кор накарда бо мо. духтарои азиз, имрӯз беҳад кори мо бисёр аст. ҳамин себҳои переборка мекунем ва павидла омода мекунам. як қисмаша қоқ мекунам барои компот, сухафрукти компот мешавад бо. ва баъдан атайди малика як қисмаша павидла тайёр мекунем. вай кати апелсин ва лимон кати ва ҳатман барои шумо навор мекунам. баъзеҳошам хел вайрон шудагӣ испорченный. духтаро, акнун тарзи павидла омода кардан. ҳозир 2 кружка об мерезем, тақрибан ним литр. ҳозир начинка помой этот помой апельсины и лимон и перекрути через мясорубку. тақрибан 2 кружка об рехтам духтаро. ҳозир себа мепазем. баъдан ман камтарак вишня илова мекунам. вишня замороженный через мясорубка мегузаронам. барои чӣ вишня илова мекунам? барои он ки рангаш камтар хушрӯтар шавад, приятный шавад. баъд ана мехел мекоҳем то ки начаспад. духтаро, ана инҷа ҳозир як упаковка вишня илова мекунем. 2 дона апелсин, 1 дона лимон аз мясорубка мегузаронем, илова мекунем. соат гузашт. ина бинед себ қариб ҳал шуд. пухта истодааст. ҳаҷмаш камтар шуд баъди пухтан. аллакай себ ҳал шудагӣ духтаро. акнун духтаро, лимон кати апелсина илова мекунем. и вишну дай нест. ва вишня. акнун рангаш камтар иваз мешавад духтаро. ҳозираш ба духтаро 2 кило. баъд як бор ҷӯшидан мебинем. ана пухтани павидла давом дода истодааст. что там? ина блендер кати ҳал кардам. ахир нашуд духтаро, ин хел безеб шуд. камочка мешуд. барои ҳамин гирифтам вай кати блендер кати майда кардам, ҳал кардам.
ана ҳами хел инҷа банкаҳои шуштам. Акнун ина 12 банка инҷо бошад. Қариб тайёр шуд ҷем. 20 дақиқа дига меҷӯшонам, баъд маҳкам мекунам. Ва ҳозир духтаро ман тарзи стерилизатсия кардани банкаи шумова нишон медиҳам. Ман чӣ хел роҳи осонкати стерилизовать мекунам. Яъне дар микроволновка 10 дақиқа банкаи 1 литрая 10 дақиқа стерилизовать мекунам. Банкаҳои ним литрая 5 дақиқа. Ана ҳамиқа об мерезам. ҳамин банка бошад. Камтарак то ҳамин рахаша об мерезам ва микроволновкава мемонам. 10 дақиқа меҷӯшад, яъне стерилизатсия мешавад. Баъдан маҳкам мекунам. Кришка бошад духтаро, ман кришкаҳоям ана хеле оша мегирам. Ман ключкати нағз намебинам банка маҳкам кардана. Барои чӣ? Барои он ки беҳад неудобна барои ман. Кришкаҳоя стерилизатсия карда истодам, меҷӯшонам. Як бор меҷӯшад, тамом мекушам, хунук шавад, баъд маҳкам мекунам. Ҳозир бошад банкаи стерилизовать мекунем. инҷа духтаро ана 3 банкая мемонем микроволновкава. банкаҳои майда бошад, бисёртар метавонед 4 дона 5 дона монед. ана михел ҳозир об мерезем. ана нигаред, то ҳамин рахаша об мерезем. намиқа мемонем ва сеюм банкаям мемонем духтаро. баъд байни банкаҳоя ҳамин хел монем ки нашиканад, якдигараш ба наздик шуда нашиканад. ина тамом мондем. аз ҳама баландаш ба високая. баъд 10 дақиқава мемонем. стерилизатсия мешавад. ҷӯшидааст. ина бинед. шуд тамом. 8 минут ба ҷӯшида лакай. мегирем ҳамихел обаша мерезем. ина инҷа кришкаҳоям мондан. ана михел меистад, қоқ шавад, баъд мерезем вай ба банкава медозем варенья. ина бинед чӣ хел шуд. ҷем тайёр. Акнун банкаҳова мерезем. банкаҳо уже стерилизатсия кардагӣ. ана ина мемонем барои гирду атрофаш ба нарехтанаш. ана духтаро ана ин варанкаи пурседагар. ана ин специально барои банкава чиз дохтан. ина аз вай валберис заказ кардаги ман. ҳам барои бутилка, ҳам барои банка дорам. камтарак дига илова мекунам. ана духтаро кришкаям обработанӣ. акнун ана тамом маҳкам кардем духтаро. диде намерезад аз ягон ҷош. ана ҳамихел 6 банка шуд. бо ана ҳамихел шумо ҳам ҳамин рецепти манкати ҳатман тайёр кунед духтарони азиз. боварӣ дорам ки ба ҳамаи аҳли хонадонатон писанд меояд. баъд печондан аз хотиратон набурад духтаро. барои компот наконец-то себа ҳамаша тоза кардем, переборка кардем. ин барои ҷем қисми 2 қисми 3 ҳоли давом дорад. ана ҳамин қадари дигар. уже соати мо қариб 12 шаб шуд. ҳозир ҳамина як бор меҷӯшонаму баъд пагоҳ мондагиша мекунам.
духтаро ана инҷа як қисми себа ҳами хел ҳал кардем, миксер кати шакар илова кардем. Ина баттар мепазем. Шад ин дуюм партия, ина бе апелсин, бе лимон, ана михел павидлаи оддӣ мекунам, павидлаи себи оддӣ. Ана михел ҳозир то коричневый цвет шуда наша мепазем, то камтар ғафс шуда наша. Тақрибан 30 минут, 30 дақиқа ва дар банкаҳо мегирем. духтаро ана нағза как ҷӯшида истодааст. Тақрибан 30 дақиқа, ҳозир соатро менигарем, 30 дақиқа меҷӯшад ва баъдан дига намепазем. Тамом. духтаро ина тайёр шуд, ним соат гузашт, яъне 30 дақиқа. Акнун мегирем. ин камтар хунук мешавад, баъд дар банкаҳо мерезем. духтаро акнун дуюм партия. инҷа духтаро 3 кило шакар илова мекунам. 3 кило. инҷа бошад 1 дона лимон ва 2 апелсин. духтаро наследи настинка мана чӣ хел ислоҳ мекунад. Мегӯяд ки 2 то не 3 то апелсин буд. Значит 3 дона апелсин ва 1 дона лимон. Ҳами хело Настя? Хорошо. Настинка ина авай ами сарубка гузарондагӣ буд, барои ҳамин мана ислоҳ карда истодааст. Акнун то ҷӯшида наша ҳозир мекобем, то ки насӯзад. Баъдан 30 дақиқа дигар инам мепазем, тайёр мешавад. духтаро банкаи калона чӣ хел дар микроволновка стерилизатсия мекунем. Оба мерезем ва анами хел мемонем. Выключай. Оба рехтем, духтаро, анами хел мемонем. Ина бинед. Ягон ҷова об намерезад ва стерилизатсия мешавад. ана духтаро, анами хел мондем банкаи. Акнун стерилизатсия мешавад. духтаро ана ва ниҳоят тайёр шуд ҷемҳои мо. Ана ин апелсин кати, апелсину лимон дар даруни ҳамин вай табора. Себ, апелсин, лимон кати. консистенсияш духтаро ана михел мешавад. Баъди то зимистона баъд камтар вайтар мешавад, ғафстар мешавад, монанди желе. духтаро ана ин павидлои навбатӣ. Ина бинед чӣ хел аҷоиб шуд инаша. ана духтаро тарзи маҳкам кардам шуд. Тамом духтарои азиз. Пойдем чуть-чуть телефон аст. ина духтаро тамом. Ягон хел ключ дар кор не, ягон чи ҳам соли оянда метавонед ҷӯшонида ҳамина бо истифода баред. ниҳоят мо тамом кардем имрӯз кора-моя. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаамонро ҳам ба охир мерасонем. То наворҳои оянда худо нигаҳбони мо шумо бошад духтарои азиз. якчанд рӯз пас, 3 рӯз пас чӣ хел шуд ҷем. ина як намудаш. ана ин бошад дуюм намудаш. ба хотир дошта бошед вишня кати тайёр карда идам. ина ин бо меистад, боз ҳамин желейное состояние мешавад. беҳад нағз омад. ина